агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 3 апрели соли 2024 хабар дод ки мудири бахши омори ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳукуматзода ба қаллобӣ ба маблағи 47000 сомонӣ ё наздики $4300 айбдор мешавад ва парвандаи ӯ аллакай барои баррасӣ ба додгоҳ супорида шудааст. бино ба гузориши маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия, дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки ҳукуматзода дар вазифаи мудири бахши омори ноҳияи Синои сарёсати агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе кор фаъолият намуда, дар давраи фаъолияти корияш ҷинояти қаллобиро ба миқдори махсусан калон содир кардааст. чунончи ҳукуматзода қасдан ва бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт дида ва дониста аз он ки ваколат додани иҷозатнома барои сохтмони манзили истиқоматиро надорад, моҳи ноябри соли 2023 бо роҳи фиреб ба боварии сокини шаҳри Душанбе Давлатов даромада аз ном бурда барои аз мақомоти дахлдори давлатӣ гирифта додани иҷозатномаи сохтмони манзили истиқоматӣ маблағи 47000 сомониро талаб карда гирифт. земнан ҳукуматзода баъди гирифтани маблағ аз Давлатов ба манфиати охирин ягон амали муайянеро иҷро накарда, маблағи 47000 сомониро ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф намуда тасарруф кард ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба Давлатов зарари махсусан калони моддӣ расонидааст, гуфта мешавад дар гузориши агентӣ. дар робита ба ҳолати мазкур нисбат ба ҳукуматзода бар асоси моддаи 247 қисми 4 банди б кодиши ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба миқдори махсусан бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, дар пай анҷоми тафтиши пешакӣ ва тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол гардидааст. назари худи ҳукуматзода ва ё адвокату ё наздикон ё дастрас нест, вале ба мансабдори мақнун собиқ бар асоси қисми 4 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба маблағи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ё аз 8 то 12 соли зиндон таҳдид мекунад. Тоҷикистон аз давлатҳои фасодзадаи дунё ба шумор рафта, дар радабандии имсолаи солонаи индекс ё шохиси фарогирии коррупсия дар соли 2023 якбора 12 зина поён рафта ва дар байни 180 кишвар дар мақоми 162, яъне дар байни 20 давлати азама фасодзада ҷой гирифт.